дар доираи бозиҳои марҳилаи плей-оффи интихобии ҷоми конфедератсияи футболи Осиё дар минтақаи марказӣ 22 август тимҳои Хуҷанди Тоҷикистон ва Марви Туркманистон барои роҳ ёфтан ба марҳилаи гурӯҳии ҷоми конфедератсияи футболи Осиё андари майдони рақобат хоҳанд шуд. Дастаҳо охирин тамринҳои худро ҷиҳати анҷоми ин вохӯрӣ дар варзишгоҳи бисолагии Истиқлолияти Тоҷикистон воқеъ дар шаҳри Хуҷанд доир намуданд. Дар марҳилаи аввали интихобии ҷоми конфедератсияи футболи Осиё бошгоҳи Марви Туркманистон бо ҳисоби минималӣ 1-0 дастаи олои Қирғизистонро шикаст дод. Новобаста аз натиҷаи ғайри қаноатбахш дар чемпионати Туркманистон, ин тим талош дорад то роҳи худро ба марҳилаи гурӯҳии мусобиқа ҳамвор созад. Ба иқрори сармураббии тим Раҳим Қурбанмамедов, пас аз шикаст додани яке аз дастаҳои пурқуввати Қирғизистон, ӯ ба қувваву тавони шогирдони хеш бовар дорад, ки дар ин рақобат низ пирӯзӣ ба даст меоранд. Бошгоҳи Марв қаблан як маротиба дар соли 2006 дар марҳилаи гурӯҳии ҷоми конфедератсияи футболи Осиё иштирок намудааст. Дар замони соҳибистиқлолии Туркманистон дастаи мазкур як маротиба барандаи медали нуқраи чемпионат ва 4 карат барандаи медали биринҷӣ гардидааст. Инчунин 2 карат барандаи ҷоми кишвар дар солҳои 2005, 2008 ва соли 2008 инчунин суперҷоми Туркманистонро болои сар бардоштааст. Дар мавсими ҷории чемпионати Туркманистон дастаи Марв миёни 9 даста 9 бозӣ доир намуда бо касби 6 хол дар тахонаи ҷадвал қарор дорад. Мы участвуем впервые в этом турнире, и задача с каждым разом проходить все дальше и дальше. Таких задач не было, но мы первые дебютанты в этом турнире и стараемся с каждой игрой добиваться лучшего результата. Пас аз дастаи Марви Туркманистон, бозигарони дастаи Хуҷанд низ ҷиҳати анҷоми охирин тамринҳои хеш вориди варзишгоҳи бисолагии Истиқлолияти Тоҷикистон гардиданд. Бошгоҳи Хуҷанд низ пас аз анҷоми марҳилаи дуюми чемпионати Тоҷикистон миёни дастаҳои Лигаи Олӣ натавонист ба гурӯҳи А марҳилаи сеюми чемпионат роҳ ёбад. Ин аз он гувоҳӣ медиҳад, ки футболбозони соҳили дарёи Сир дар мавсими оянда наметавонанд дар ҷоми конфедератсияи футболи Осиё иштирок намоянд. Аз ин рӯ ин тим тамоми талоши худро ба харҷ медиҳад то ин марҳиларо бо муваффақият пушти сар намояд. Зимни суҳбат Фарух Маруфиев, сармураббии дастаи Хуҷанд, қайд кард, ки агарчи ин мавсими Лигаи Олӣ мо чандон бозиҳои хуби худро ба намоиш гузошта натавонистем, аммо дар ҷоми конфедератсияи футболи Осиё талош мекунем дар хонаи худ ва назди мухлисони хеш пирӯз шавем. Лозим ба ёдоварист, ки қаблан дастаҳои Хуҷанди Тоҷикистон ва Марви Туркманистон солҳои 1990-1991 миёни ҳам 4 вохӯрӣ доир намуданд, ки дар 2 вохӯрӣ Хуҷанд пирӯз гардидааст. Дар як дидор туркманҳо пирӯзӣ ба даст оварданд ва як рақобати дигар бо натиҷаи мусовӣ ҷамъбаст гардидааст. Пас аз анҷоми марҳилаи дуюми чемпионати Тоҷикистон миёни дастаҳои Лигаи Олӣ, дастаи Хуҷанд бо 22 имтиёз дар зинаи шашум қарор гирифт ва дар марҳилаи сеюми мусобиқа дар гурӯҳи Б ҳунарнамоӣ мекунад. Бозии дастаҳои Хуҷанди Тоҷикистон ва Марви Туркманистон дар доираи бозиҳои марҳилаи плей-оффи интихобии ҷоми конфедератсияи футболи Осиё дар минтақаи марказӣ 22 август дар варзишгоҳи бисолагии Истиқлолияти Тоҷикистон воқеъ дар шаҳри Хуҷанд доир мешавад. Вохӯрии дастаҳо ба вақти маҳаллӣ соати 16 оғоз гардида, мухлисон ва ҳаводорон метавонанд рақобати мазкурро мустақиман тариқи телевизиони варзиш пайгирӣ намоянд. омодагӣ чун ҳамеша аз рӯи нақша идома дорад, чунки асар ба мо маълум буд, ки нақши тақвими бозиҳо барои ҳамин ҳама чиз тайёр аст, бозигарон тайёранд, худи даста тайёр. Ба ҳамин мақсаду вазифа як мебошад, ки ғалаба карда ба даври дигар гузаштан, ба марҳилаи гурӯҳӣ баромадан.